давоми хониши бадеӣ романи вафо. боби 26. полк ин дафъа аз чаптари деҳаи ерзовка ҷой гирифт. дар пеш пасхамӣ, сонии баландии ҳамвор, баъд боз як сое менамуд, ки вай қадқади тарафи шарқии деҳа тӯл кашида буд. взводи сафар дар рӯ ба рӯи ана ҳамин сой дар тепачаи гумбазшакл ҷойгир шуд. худи ҳамон шаб як гурӯҳ ҷанговарон сангарҳои кӯҳнаи барфзеркардаро тоза карда, баъзеҳо аз худи барф сангар сохта, то субҳ ҳамаи корҳои тайёрии хати мудофиавиро ба анҷом расониданд. баъд аз боду бӯрони дишаба, субҳи 18 ноябр аз одат берун хомӯш шуд. на аз тарафи мавқеи немисҳо садои ягон тир мебаромад ва на аз тарафи мавқеи мо. аз мавқеи взводи сафар дида мешуд, ки чӣ тавр аскарҳои немис ҳар замон бо белчаҳояшон ба хоктудаи сангар ва заминканҳо барф мепартоянд. дар худи ерзовка паша ҳам пар намезад. немисҳое, ки дар он ҷо қарор гирифта буданд, дар заминканҳои то даруни деҳа дароз кашида ҷойгир буданд. аз аҳолии деҳа касе ба чашм во намехӯрд. дар ин ҷо мудофиаи немисҳо хеле мустаҳкам буд. онҳо даромадҳои ерзовкаро бо 2 қатор симхор, майдонҳои минакаришуда ва 3 қатор заминканроҳҳои алоқа иҳота карда буданд. аз ин деҳа ба тарафи шарқи ҷануби роҳи васеъ воқеъ буд, ки аз қарибии дарёи Волга ба Сталинград мерафт, ва ин роҳ қисми дар шимолбудаи сипоҳии немисро бо қисмҳои ба тарафи рости Сталинград, яъне бо қисмҳое, ки то соҳили Волга рахна карда даромада буданд, вобаста менамуд. ба деҳа ва ба роҳи Сталинград ҳукмрон будани немисҳо имкон медод, ки сипоҳи ба паҳлӯи рости Сталинград баромадаи худро аз зарбаи қисмҳои мо пешгирӣ намоянд ва аз шимол ёрӣ ба мудофиакунандагони шаҳр ёрирасониро номумкин мегардонид. полки майёр Голубев дар ҳамин маҳаллӣ аз ҷиҳати тактикӣ ва стратегӣ муҳим қарор гирифта буд. инро аз ҳар як ҷанговари қаторӣ сар карда, то фармондеҳони калони полк хуб дониста гирифта буданд ва онҳо дар дил он умедро доштанд, ки ба Сталинград ҳамчун яке аз аввалин қисмҳои ҳуҷумкунанда рахна карда медарояд. сафар ҳам аз ҷумлаи ҳамонҳо буд. вай ин соату ин рӯзро бо бетоқатӣ мунтазир мешуд. ҳоло вай дар муқобили немисҳо мисли пештара бо 7 кас не, балки бо қувваи аз он 4-5 баробар зиёдтар меистод. кане акнун ҳамин соату ҳамин рӯз фармон шаваду вай взводи худро ба сари душмане, ки 5 моҳи дароз ин сарзаминро помол мекард, ба ҳуҷум барад. вале ин соату рӯз дар ин қитъаи ҷабҳа тӯл мекашид. шаби арафаи 19 ноябр ходимони сиёсии дивизия, полк, батальон ва рота сангар ба сангар ба назди ҳар як ҷанговар омада, муждаи дар кӯчаҳои мо ҳам сар шудани иди калонро мерасониданд. дили ҷанговарони дар 30-35 дараҷаи сармои сахт дар акобҳои яху барфин пару дарозкашудашударо бо суханҳои моҳҳо боз ба гӯш нарасида гарм мекарданду мегуфтанд: вазифаи дивизияи мо он аст, ки қувваҳои дар рӯбарӯ будаи немисҳоро аз пеши худ дур накарда, баръакс онҳоро бисёртар ба ҳамин сӯ кашем, то ки он қисмҳои немис, ки ба ҳуҷуми лашкари шӯравии дигар қитъаҳои ҷабҳаамон гирифтор мешаванд, аз инҳо ёрӣ дида натавонанд. ниҳоят субҳи 19 ноябр нағораи сар шудани ид аз як сари ин сарзамини соҳили Волга то дигар сари он садо дод. аз шимоли ғарбӣ, аз ҷануб ва ҷануби шарқии ғулғулаи тӯбҳои беҳисоб заминро ба ларза оварда, дили осмонро мехарошиданд. ермак дар заминкан сафарро ба оғӯш гирифта, бо ашки шодӣ овозашро баланд сар дода мегуфт: ана рафиқ сержанти калон, ин тӯй ҳам сар шуд.
акнун тараддуди тӯи арӯсиро бинед. Сафар ҳамчун сардор ва ҷавобгари мавқеи худ ҳаяҷони ҷӯшида истодаи худро ба зур зер карда, аз рӯи эҳтиёткорӣ мегуфт: «Ермак, оҳиста оҳиста гап зан, ҳоло душман аз рӯ ба рӯи мо дур нашудааст. Рафиқ сержанти калон, акнун немис ғайр аз садои тӯпу бомбаҳои мо дигар ҳеҷ чизро шунида наметавонад». Дар дигар сангару заминканҳо низ ҷанговарон ҳамин хел ҳамдигарро ба оғӯш кашида ва бусида шодмонӣ мекарданд. қариби гашти рӯз робитачии фармондеҳи рота омада сафарро ба блиндажи лейтенант Николаев гирифта бурд. Блиндаж аз тавсии печкаи хурдакаки тунукагин ҳам ҳамон барин гарм шуда буд. Ҳама бо як гимнастёрка менишастанду боз арақ ҳам карда буданд. дар ин ҷо ғайр аз Николаев, ки ҳоло рутбаи лейтенантӣ гирифта буд, боз ҷонишини фармондеҳи батальон бо корҳои сиёсӣ капитан Володин Ҷингиламӯй, ки як старшина ва боз як шахси дигар, ки дар гиребони гимнастёркааш ҳеҷ аломате надошт, ҳозир буданд. Сафар ба заминкан даромада ва командири рота омадани худро баён карда бо ҳама вохӯрӣ намуд. «Бишин, Рафиқ Сафар», таклиф кард Николаев. Сафар аз паҳлӯи ҳамон ҷанговаре, ки дар либосаш ҳеҷ як аломати аскарӣ надошт, ба суфачаи заминкан нишаст. «Хуш, гап зан», гуфт Николаев, дуди папиросашро аз даҳану биниаш ғоз сар дода. «Чӣ гӯям, Рафиқ лейтенант, хотирҷамӣ», ҷавоб дод Сафар бо одати ҳамешагии хоксорӣ. «Чӣ хел хотирҷамӣ? Хотирҷамиҳо акнун гузашта рафтанд», гуфт боз Николаев Сафарро санҷиданӣ шуда. «Чаро? Аз омаданамон ин тараф қариб як тир ҳам холӣ накардаем. Немис ҳам аз қаъри замин сар намебардорад. Ҷанговарон бошанд, корашон сурудхонӣ ва дар хаёли онанд, ки кай ба рӯзи ҳуҷум мерасанд. ана худат ба мақсад наздик гап задӣ», гӯён Николаев папиросашро ду-се бор сахт дам кашиду баъд ба пеши бухорӣ партофт ва ба ҳузуртар нишаста давом дод. «Ман хавф дорам, ки немисҳо аз зери бинии мо гурехта мераванду мо бехабар мемонем. Агар онҳо ҷанг кардан нахоҳанд, мо ҷанг кардан мехоҳем. Агар онҳо ба қаъри замин даромада бошанд, мо мехоҳем аз гӯшашон кашида бароварда ба ҷанг водор кунем. Хулоса, як дақиқа ҳам диққати онҳоро аз худ набояд дур кунем. Фармони дирӯза дар хотират ҳаст?» «Ҳаст, Рафиқ лейтенант», гуфт Сафар. «Бисёр хуб. Акнун гап ҳамин, ки аз беҳтарин фармондеҳоти отделенияи взводат ягон касро ҳамин рӯз ба ихтиёри ана ин старшина, ёрманди фармондеҳи ротаи кашшофони полк медиҳӣ», гӯён лейтенант Николаев ҳамон старшинаеро, ки мӯйлаби качкаммонандаи зардча дошт, нишон дод. Старшина бо се каси худаш ва се кас аз мо имшаб дар мавқеи немисҳо дар деҳаи Ерзовка кашшофӣ мегузаронанд. Сафар аз ин гапи Николаев чашмонашро тез гоҳ ба старшина, гоҳ ба фармондеҳи рота нигаронида таклифи дигар кард. «Чӣ мешавад, ки ба ҷои фармондеҳи отделения худам равам?» Николаев дарҳол давоми сухани ӯро гирифт. «Мо ҳам пеш аз омадани ту дар ҳамин фикр будем. Аммо ба ҷои ту кӣ мемонад?» «Фармондеҳи отделенияи якум, сержант Нехода», ҷавоб дод Сафар. «Вай одами нав, мо ӯро ҳанӯз хуб намешиносем». «Зарар надорад», ба гап капитан Володин ҳамроҳ шуд. «Як шаб ҳазор шаб нест. Агар Одинаев бовар дошта бошад, чаро Неходаро мондан мумкин нест. Худи шумо ҳеҷ ба кашшофӣ рафтаед ё не?» Мӯйлабашро тоб дода аз Сафар пурсид старшина. «Не», кӯтоҳ ҷавоб дод Сафар ба старшина нигоҳ накарда. Ба кашшофӣ нарафта бошад ҳам, дар ҷанг таҷрибааш калон, командири худро таъриф кард Николаев. «Кашшофӣ ҳуҷум нест, Рафиқ лейтенант», гуфт старшина. «Дар ин кор ғайр аз таҷрибаи ҷангӣ
боз бисёр чизҳои дигарро ҳам донистанд дар кор. вақте ки ман тавсия мекунам, кию чӣ будани ӯро аз шумо бештар медонам, Николаев бо оҳанги ҷиддии расмият гуфт. Старшина ба сухани Николаев дигар эътироз баён накарда, якдам хомӯш истод ва боз аз сафар бо овози мулоимтар туту гӯён пурсид: худат аз куҷо мешавӣ? То аскари чӣ кор мекардӣ, ошно? Дар Тоҷикистон муаллим будам. Старшина боз ба тасдиқи фикрии худ сабаб ёфта, рӯяшро дуруштар карда гуфт: ана, рафиқ лейтенант, шумо мехоҳед ки аз равшанфикр кашоф созед. ин кор гаҷу тахта нест, ки кас дар рӯи вай ҳар чӣ мехоҳад кашидан гирад. магар барои кашоф шудан аҳволи иҷтимоӣ ҳам аҳамият дорад? Абрувонашро чин карда бо овози қаҳролуд пурсид капитан Володин. мумкин аст ки старшина маълумоти пурраи саволномагӣ ҳам талаб кунад, лейтенант Николаев бо заҳрханда илова кард. гап дар он аст, ки сурх шуда гап зад старшина, ба кори кашофӣ бештар одамоне тоб оварда метавонанд, ки ҳунарҳои дағалтар дошта бошанд, яъне ронандагон, оҳангарон, аловмонҳо ва монанди ҳаминҳо. аммо ман баръакс мегӯям, ки ҳар кас ҳам кашоф шуда метавонад, агар иродаи матин, дили пурҷӯш ва ба ақидаи худ то охир эътимоди комил дошта бошад. илова ба ин, гуфт лейтенант Николаев суханҳои капитан Володинро давом дода, устоди касбу кори худ бошад ва онро дӯст дорад. ман ҳам аз сабаби дӯст доштани касбу кори худ ҳамин хел мегӯям, ҷавоб дод старшина ва арақи пешонию рӯяшро бо остинаш пок кард. шумо касбу кори худро гӯё фақат барои худатон муҳру имзо карда гирифтаед, ҷавоб дод капитан Володин, ва онро танҳо барои худ дӯст медоред. хуб донед, рафиқ старшина, ва минбаъд фаромӯш накунед, ки дар ин майдон ҷонбозӣ нишон додан ба равшанфикру челонгар, алавмону ҳисобдор будани ин ё он кас вобаста нест, балки ба он вобаста аст, ки дар зери ин сина дили кас то чӣ андоза нисбат ба ватан меҳру муҳаббати ҷӯшон ва нисбат ба душман то чӣ андоза кинаю адоват дорад. ба старшина ин гапҳои Володин аз оташи бухорие, ки дар паҳлӯяш дар мегирифт, сӯзонтар таъсир карда, ӯро ба обу арақ меғӯтониданд. вай аз афташ аз гуфтаҳои худ пушаймон шуд, ки даъвои пештарааш каме суст шуд. ман ин гапҳоро берун аз сиёсат гап задам, рафиқ капитан, узромез, гуфт старшина. ана барои ҳамин нодуруст гап задед, ҷавоб дод капитан Володин. дуруст аст, рафиқ капитан, аз мо гузашта бошад, бубахшед, гуфт старшина ва ба лейтенант Николаев муроҷиат карда: набошад вақт нагузарад, рафиқ лейтенант. соат 4:15. старшина ба соати дастиаш нигоҳ кард. Николаев пурсид: хуш, дигар ба рафтани сержанти калон эътироз надоред? дигар ҷои эътироз ҳам намонд, рафиқ лейтенант. акнун ин тарафаш ба чӣ хел амал кардани худи вай вобаста аст. коре карда шикорамон беиллат барор гирад, гуфт старшина бо қиёфаи ҷиддии сафар нигоҳ карда. мувофиқи фармони фармондеҳи полк ин кашфи ҷангӣ мешавад? такроран пурсид лейтенант Николаев ва аз сумкааш харитаи топографии маҳалларо гирифта амалиёти кашофонро муайян намуд. старшина ҳам сухани ӯро тасдиқ карда, шабона пеш аз ба кашофӣ рафтан муфассалтар фаҳмонида додани нақшаи кашофро гуфт. дар ҳамин вақт ғайр аз пулмётпароне, ки пас ба гӯш мерасид, боз болои ҳам таркиши минаю гулӯлаҳо баланд гардид. лейтенант Николаев аз блиндаж истода бо овози баланд робитачии худро ҷеғ зада ба ӯ фармуд: нигоҳ кун, минапаронӣ аз кадом тараф? робитачӣ берун баромада баъд аз фурсате баргашта омад. аз паси деҳа, рафиқ лейтенант, ба паҳлӯи чапи мо бо шрапнел зада истодаанд. дар осмон рама ҳам пайдо шуд.
ҳа, маълум одати кӯҳна, гуфт капитан Володин. Эҳтимол Рама ягон ҳаракати моро дида монда, аз минометчиёни худ оташ кушоданро хоста бошад. Бигузор парондан гирад. Баъд мо ҳам боб карда ҷоғашро баста мемонем, гӯён лейтенант бепарвоёна гап зад ва дарҳол ба Сафар гуфт: вақте ки ба взвод меравӣ, ба бачаҳои худат гӯй, ки бисьёр худашонро ба чашми немис аён накунанд. Сонӣ ба ҷои худат ҳамон сержант Неходаро монда, пас аз он метавонӣ ба назди старшина рафта ба адои вазифа шурӯъ кунӣ. хуб, рафиқ лейтенант, иҷоза диҳед равам. Аз ҷояш хест Сафар. Иҷозат, равед. Кай ба назди шумо оям? Боз пурсид Сафар аз старшина. ҳозир коратонро саранҷом карда омадан гиред, ҷавоб дод старшина ҳам аз ҷояш хеста. хуб, бо ҳамаатон муваффақият металабем, гӯён капитан Володин дасти Сафар, старшина ва шарики ӯро фишурд. онҳо берун баромаданд. аз дур ғулғулаи тӯбҳо шунида мешуд. аз шимоли ғарбӣ боди сабуки сард мевазид ва аз як кунҷи ҳамон тараф абри яклухт пора шуда осмон кабкабуд намудор мегашт. старшина ба ҳамон су нигоҳ карда якдам хомӯш монду баъд ба Сафар гуфт: эҳтимол шабамон беабру пурситора шавад. ин боз хуб аст. хуб мунтазир мешавам. зудтар биё, ошно. гӯён старшина дасти паҳну дарози худро ба китфи шонапаҳни Сафар зада монд. шабона ҳақиқатан осмон беабру пурситора шуд. дар ин хел шаб тирҳои рангоранг, ки аз ду тараф дам ба дам ба ҳаво мепариданд, ба чашм чунон зебо намудор мешуданд, ки агар хавфи ба одам расидан намедошт, кас онҳоро бо ҳавас ва иштиёқи калон то ба гӯҳӣ тамошо мекард. немисҳо аз торикии шаб бесаранҷом шуда, як дақиқа ҳам пулемёту мушакпарониро баҳс накарда, гӯё дар мавқеи худ ҳамеша ҳушёр истодани хешро намоиш доданӣ мешуданд. старшина баъд аз як пӯси шаб бо 6 нафар кашоф ба хати пеши ҷанг баромад. ҳамаи онҳо болопӯши сатру ихфо, дар даст автомат, дутои норинҷаки зидди танкӣ, корди дудама доштанд ва аз байни як кашоф дар даст минаков ҳам дошт. старшина пеш аз ба амалиёт сар кардан, боз як бори дигар роҳи рафтуомад, чӣ гуна бо ҳамдигар дар робитаи зич амал карданро ба шариконаш гуфт ва то додани ишорат дар сангарҳои пеш мунтазир нишастанро фармон дод. Сафар ҳам ба як сангаре, ки дар пешаш аз барфтуда деворча кашида шуда буд, омада бе ҳеҷ пурсишу садо даромад. дар сангар ғайр аз ӯ боз як солдати дигар, ки мили туфангашро аз сурохи деворчаи барф берун бароварда монда, худаш пои хунукхӯрдаашро гурс-гурс ба замин мезад, ҳозир буд. вай баробари ба сангар фаромадани Сафар дар аввал як рамида ва баъд лабҳои аз хунукӣ шахшудаашро ба зур ҷунбонида бо ҳаяҷон нимғурма пурсид: кист? аз они худӣ натарс, аскар, ҷавоб дод Сафар бо забони русӣ ва пештар омада автоматашро аз китфаш гирифту ба он аскар наздик рӯбарӯ нишаст. куҷоӣ, бародар? савол дод Сафар. ту худат кистӣ? пурсид аскар нимкора ба забони русӣ гап зада ва ӯ ҳам ба рӯи Сафар аз наздиктар чашм духту баъде аз гапҳои рус набудани Сафарро фаҳмида, тахмин ӯро узбек дониста, ба забони омехтаи узбекию туркӣ гап зар кард. ман ҳам ту бар ин фарзанди одамизод, ин қадар ба зери мана ҳам наоӣ ҳам мешавад, гуфт Сафар ба забони узбекӣ. медонам фарзанди одамӣ, охир кадом одам? зоҳиран гулу ботинан писари пухта менамоӣ ҷура, гӯён гап бартофт Сафар. ту чӣ гумон мекунӣ? магар ҳар кас ҳа гӯяд ма гуфтани аскар хуб аст? гапат ҳақ,
ман аз ҳамин қисм кашоф ҳастам, гуфт Сафар аз ҷавоби аскар мамнун шуда. имшаб ба шикор меравем. ба шикор меравем? Пурсид такроран аскар. ҳа, гӯён. Сафар сарашро боло бардошта ба атроф назар андохт ва ба суханаш давом дод. Немис аз ин ҷо дур аст. Анаю мана ба шикор ту меравию, куҷо будани немисро ман гӯям, ҷавоб дод аскар бо таъна. Сафар аз ҷавоби аскар аввал каме ҳиҷолат кашид ва чанд дақиқа ба пеш назар карда худро ба нодонӣ зад. Аскар ҳам аз ҷавоби дағали худ шарм карда дар ҷояш беҳаракат монд ва ба тирҳои рангоранги ба ҳар су парида истодаи пулемёти душман нигоҳкунон гуфт: ин немис ҳам якдам хомӯш наменишастааст, мисли ин ки ба куртааш кайк даромада бошад, на шаб ором мешаваду на рӯз. Каме дам гираду ҳам ба худаш ва ҳам ба мо имкон медиҳад, ки бедорхобҳо каме пинак раванд, нотинчҳо бехатарак ёзида гиранд. Намедонам модаронашон аз рӯзи зоидани инҳо ба онҳо фақат паронданро ёд додааст магар, ки пагоҳӣ ҳам та-та-та-та, пешин ҳам та-та-та-та, шабу нисфи шаб ҳам та-та-та-та гӯён мепаронанд. Сафар аз ин суханҳои аскар пай бурд, ки вай ҳоло аскари ҷавони ҷангдида аст, аммо пухтагап. Зуд ба ҳар кас сирнадиҳанда будани ӯ ба Сафар маъқул афтод ва ӯ бо иштиёқмандӣ боз гап сар кард. Бародар, гуфт Сафар, чанд моҳ боз дар ин ҷо ҳастӣ? Акнун 6 рӯз шуд. Аз ин пеш дар ҷанг будӣ? Ту одами аҷоиб будаӣ. Аз ин пеш дар ҷанг мебудам, то имрӯз қоқ як туфангро дошта ба сӯи немис чашмаки ман чашмаки ту карда менишастам. Хайр, дигар чӣ кор мекардӣ? Кайҳо ба 10-15 та ту бар ин аскарбачаҳо сардор шуда онаи зори немисро нишон медодам. Хайр, исто ки аз рӯзи омаданат ин ҷониб чанд немисро куштӣ? Аскар аз ин саволи ногаҳонӣ камтар дар фикр монду баъд росташро гуфт. Пурс, ки худи немисро дидӣ? Ана халос, ҳозир монанди нишонзане, ки 10-15 немисро кушта бошад, ду қад баланд набуд. Аз афташ ҳоло ба сӯи немис ягон тир ҳам накушодаӣ? Таъноомез пурсид Сафар. Аскар ҳиҷолатманд чӣ ҷавоб доданашро надониста худро ҳимоя кард. Не, як не, чандин бор тир парондам, вале худо медонад, ки ба куҷо, ба кадом аҷал расида зада бошад. Сафар боз ба гап давом кард. Мисли ин ки кас баъзан дар шаҳрҳои худ ба тӯйхона рафта, як даҳон ош нахӯрда, кафшро гум мекунаду ба ҷанг омада, як даҳам душман накушта, ин қадар азобу уқубатро чашидан чӣ маънӣ дорад? Ана акнун хуб дониста бош, ки барои сардор шудан аввал ҳамаи хизмату уҳдадории аскариро ба таври комил ба ҷо овардан лозим. Вақте ки орзуи ба сари мисли ман аскарбачаҳо калон шуданро дорӣ, ба ҳамаи онҳо роҳ нишон додан, ҳамаи ҳунари онҳоро аз онҳо беҳтар донистан лозим. Дар ҳамин асно аз дур ба тарафи немисҳо ду мушаки сурхпарида чор атрофро равшан кард. Аскар ва Сафар то хомӯш шудани рӯшноии мушак сарашонро ба абртудаи сангар панаҳ карда истоданд. Пас аз ба замин афтодани мушак, Сафар хайр ҷура суҳбат боқӣ гӯён рафтанӣ шуд. Аскар аз домани болопӯши Сафар, ки вай аллакай ба болои сангар ҷаҳида буд, дошту ба куҷо гуфта пурсид. Шикори мо сар мешавад, ҷавоб дод Сафар ва дасти аскарро бо дастони дурушташ фушурда, агар саломат баргардам, боз бо ҳам вомехӯрем. Писари хуб будаӣ, гуфт. Аскар аз рафтани ӯ каме маъюс гашта, дасти кашофро сахт фишурда, сафарат бехатар бошад, ба шикорат барор ҷура гӯён хайрхоҳӣ кард. Ин видои самимии Аскар, ки ҳанӯз онҳо ошнои дуруст набуданд,
ба сафар таъсир карда, дилаш ба ҷӯш омад ва ҳамон замон худро боз ба сангар гирифта, якбора аскарро ба оғӯш кашида бусид ва баъд хандакунон гуфт: ҳамин қадар гап задему на ту ва на ман номи ҳамдигарро напурсидем. Аскар ҳам хандакунон гуфт: аввал дилро ёфтан, баъд номро гуфтан ширин мешавад. маро Аскар Наҷаф уғлӣ меноманд. Сафар номи ӯро ду-се бор такрор карду баъд номи худро гуфт. Сафар Одинаев, солдати кӯҳнаи ҳамин қисм, пурси ҳама медонанд. боз дасти ӯро дӯстона фишурд. баъд аз хайрухуш чашмони Аскар то аз назар ғоиб шудани суроби ҳамсуҳбаташ дергоҳ ба сӯи ӯ нигарон шуданд. боби 27. чӣ шуд? Аз кашоф чӣ хабар? ҳанӯз ҳам дарак нест. аз афташ оташи сахти немисҳо ба гузашта омадан имкон намедиҳад. рафиқ 316. соат чанд? 3. рафиқ 316. хуб, рафиқ 316, омадан замон хабар медиҳам. ин гуфтугӯи телефонии байни фармондеҳи батальон капитан Дьяченко ва фармондеҳи полк майёр Голубев дақиқа ба дақиқа давом мекард. аз муҳлати омадани кашофон аз 1 соат зиёд вақт гузашта буд. дар блиндажи командири рота Николаев, командири батальон, ҷонишини вай Володин, як намояндаи ситоди полк, як лейтенанти хурд аз ротаи кашофон ва боз ду-се касони дигар баргашта омадани кашофонро бо бесабрӣ интизор доштанд. ғайр аз ин ҷо дар штаби полк, дар дивизия ҳам ҳамин вазъият ҳукмрон буд. фармондеҳи батальон аз дер мондани кашофон асабонӣ мешуд. бетанаффус папирос мекашид. барои харитаи топографие ки ба булои сумкаи лейтенант Николаев гузошта шуда буд, гаштаю баргашта нигоҳ карда, худ ба худ кадом як масофаро чен мекарду ғурунг-ғурунг кимчиҳо мегуфт. агар ин кор барбод раваду касе аз кашофон баргашта наоянд, ин гапи фармондеҳи батальонро аз берун бо изтироб дуг-дуг пой монда ба блиндаж давида дар омадани робитачии фармондеҳи рота бурид. старшина омад, гуфт вай ҳарсатзанон. кани фармондеҳи батальон давида аз ҷояш бархосту ба сӯи дари блиндаж рафт. дар чеҳраи парешони Володин ва Николаев хурсандии фавқулодае ҳувайдо шуд. Володин боз ба оромии ба худ хос ба сӯи дари даромади блиндаж чашм духта истод. старшина ки болопӯши сафедаш ба обу арақ ғотида, сар то по ба барфу лой олуда буд, ба блиндаж даромад. вай аввал телпаки сарашро гирифт ва автоматашро ба як тараф монда, миёнбандашро кушод ва об пурсид. ба вай ба ҷои об ним дулча арақ доданд. старшина обгӯён дулчаро якбора бардошту рӯяшро турш кард. сонӣ аз бағали ҷомачаи пахтагинаш харитаи топографии чорхатро ба дасташ гирифт. хуш, ҳама баргашт? пурсид фармондеҳи батальон. не, 4 кас, ҷавоб дод старшина. дигарон канӣ? ана ҳамон муаллим ва як кашофи ман, сержант Собул, ба ҷои таъиншуда барнагаштанд. мо барои ҳамин дер мондем. фармондеҳи батальон ба сӯи Володин ба маънои шуниди нигоҳи бадқаҳронае кард ва боз ба старшина рӯ гардонида гуфт: беҳтараш ки ӯро ҳамроҳ гирифтан лозим набуд. старшина аз ин сухани фармондеҳи батальон қувват ёфта даъвогарона гап зад. ман гирифтанӣ набудам, лекин рафиқ капитан ва лейтенант бо чӣ қадар сарзаниш зӯрӣ карданд. старшина боз чизе гуфтанӣ буд ки телефон занг зад. телефончӣ гӯшаки телефонро ба фармондеҳи батальон дода хуҷаин мепурсад, гуфт: 4 нафарашон ҳозир омаданд
аз ду кас дарак нест, рафиқ 316, ҷавоб дод фармондаи батальон Дяченко ба воситаи телефон. Не, ҳанӯз напурсидаам. хуб, ҳозир гирифта меоям. фармондаи батальон гӯшаки телефонро монда аз старшина пурсид. хуш, натиҷаи кашф чӣ тавр? душман дар пеши мо нуқтаҳои бисёри оташфишон, майдонҳои минакорӣ дорад ва аз якчанд танкҳои бар замин гур карда ҳам тир мекушояд. ман ҳозир аз харита нишон медиҳам, рафиқ капитан. старшина наздиктари чароғ омада харитаро кушоданӣ буд, ки капитан ӯро боз дошта фармуд. хуб, дар ин ҷо лозим нест. ҳозир ба назди фармондаи полк меравем. ҳамон ҷо муфассал гуфта медиҳед. сонӣ фармондаи батальон ба лейтенант Николаев рӯ гардонида кинояомез гуфт: шумо ба капитан мунтазир бошед. шояд қаҳрамонони шумо ҳам омада монанд. старшина, фармондаи батальон ва лейтенанти Кашоф баромада рафтанд. дар блиндаж чанде чунон сукунат ҳукм ронд, ки ҳатто чиқчиқи соати кисагии капитан Володин ба гӯш мерасид. пас аз андак фурсат Володин ба Николаев назар афканда гуфт: наход мо ё ту ҳақ набароем. мумкин аст, ҷавоб дод лейтенант Николаев бо парешонӣ. на ҳамеша кас ҳақ мебарояд. ҳамин тавр бошад ҳам, аз чӣ сабаб бошад, як тарафи дилам гувоҳӣ медиҳад, ки мо ҳақ мебароем, гуфт Володин. ту аз ҳад зиёд хушбин ҳастӣ. хуб, ин магар бад аст? дар чунин мавридҳо мумкин аст касе баъзан аз ин фиреб хӯрад. не, ман ба фикри ту розӣ нестам. махсусан дар чунин мавридҳо ҳамин хел будан лозим аст. набошад дар як рӯз ҷанг туро ба комаш фурӯ мебарад. соат чанд шуда бошад? Володин ва Николаев ҳарду баробар ба соати кисагиашон нигоҳ карданд. аз они ман 4:1 аз они ман ҳам, ҷавоб дод лейтенант Николаев. эҳе, ҳоло то дамидани субҳ боз 3 соати дигар ҳаст. дар ин 3 соат дар олам чӣ ҳодисаҳое ки рӯй намедиҳанд? биё ба печка дурусттар алавмон камтар дам гирем. камбад ҳам хонаро хунук карда рафт. онҳо ба болои тӯшаки пахолин, ки барои тахтакати борики як кас меғунҷидагӣ андохта шуда буд, болупӯшҳои худро ба болояшон гирифта рӯ боло дароз кашиданд. чашми ҳардуяшон ҳам ба шифти 3 қатор болордори блиндаж, ки болояш бо чиму хасу хошок пӯшида шуда буд, духта шуда ҳеҷ хобашон намебурд. аз мобайн ним соат вақт нагузашта буд, ки садои беисти бошидат тирандозӣ то даруни блиндаж расид. фармондаи рота сар бардошта ба тарафи дар гӯш дод. тирандозӣ як зал беист давом мекард. кадом нодонро ҳамин вақт ҷунунаш омада бошад, гуфт лейтенант Николаев ва ба робитачии худ, ки дар паҳлӯи телефончӣ нишаста буд, фармуд, ки рафта бинад ки тирандозӣ мекунад ва аз номи ӯ фармон диҳад, ки тирандозии беҳударо бас кунанд. эҳтимол ягон пулемётчӣ оби мили пулемётро гарм карданӣ бошад, гуфт капитан Володин баробари аз дар баромадани робитачӣ аз ҷояш наҷунбида. робитачӣ берун баромаду баъд аз чанд дақиқа баргашта омад, хабар дод: немисҳо тирандозӣ мекунанд, рафиқ лейтенант. тарафи онҳо аз мушакпаронӣ мисли рӯз равшан аст. барои чӣ дар ҳеҷ ҷо ҳеҷ гап не якбора авҷ гирифтанд, ё ин ки ягон найранги нав саргарданӣ ҳастанд, гуфт бепарво Николаев, сарашро аз болои сумкааш, ки ба ҷои болишт хизмат мекард, бардошта. Володин мисли ин ки ягон чизи гумкардаашро ёфта бошад, якбора нимхез шуда ба Николаев, ки вай болопӯшашро ба китфаш партофта рост меистод, гуфт: ой бародар, балки равшанфикри мо аз марзи душман гузашта истода бошад.
ту ҳам гап задӣ, ҷавоб дод лейтенант Николаев аз баргаштани сафар ноумед шуда. гӯё онҳоро ба сайру тамошо ҷавоб дода бошӣ. аз барвақту бевақт омаданашон дилпур аст. кори ношуданӣ шуд. беҳтар ин ки акнун нақшаи дар пеши сардорон чӣ ҷавоб доданро кашидан лозим. Володин бо чашмони аз бедорхобӣ хундавидаи худ ба чеҳраи рӯафтодаи Николаев нигоҳи ҷиддие кард. чашмони Николаев ҳам ба Володин афтоду ҳамон замон боз ба замин духта шуд. маро гӯӣ аз ҷавоб додан наметарсам, гуфт Володин. бо ин аҳвол ту чӣ ҷавоб медода бошӣ? дарав оташин нашав, гуфт Николаев. як фикр ҳозир маро ба гуфтани ин гап водор кард. чӣ фикр? пурсид Володин. балки ба гуфти камбад Одинаев ба даст афтода бошад ва аз ӯ немисҳо ҳамаи маълумоти даркориро гирифта, ана ҳозир ягон балоро сар кунанд чӣ мешуда бошад. магар ту ба одамони худат ҳамин хел боварӣ дорӣ? дили одам тухм нест ки палағда ё палағда набудани он дар офтоб дида шавад. ин хел бошад, ту ҳанӯз фармондеҳи ҳақиқӣ набудаӣ. агар аз ман пурсанд, ба ин гуна ҷавоб ҳеҷ забонам намегашт. наход одаме ки 3 моҳ боз дар зери дасти ту ҳамин қадар ҷангаду чӣ будани дили ӯро насанҷида бошӣ. набошад, чаро дар аввали кор ҳамин фикр ба сарат наомад? албатта ҳеҷ вақт аз ӯ ягон гумони бад надоштам ва ҳоло ҳам надорам, гуфт Николаев ба хаёл рафта ва илова намуд. биё рафиқ капитан, берун баромада якдам ҳавои тоза гирем. бисёр хуб, розӣ шуд Володин. онҳо аз блиндаж баромаданд. берун пеш аз дамиши субҳ аз аввали шаб ҳам ториктар буд. аз тарафи немисҳо ҳанӯз оташфишонӣ ва мушакпаронӣ давом дошт. аз куҷо як тири дайду ғизазанон омада аз болои сари Николаев ва Володин гузашта ба барфтудаи канори роҳрав рафта даромад. лаънатиҳо, чашми нодид ба куҷо ки рост ояд паронидан мегиранд, ба гап сар кард Николаев. мехоҳанд ки дар охири умр як тир намонда паронанд, илова кард Володин ба хати пеши немисҳо ки аз чап, рост ва миёнҷои он беором тирҳои рангоранг мепарид, нигоҳ кард. имрӯз чандум бошад? 20-ум, ҷавоб дод Николаев. дирӯз ва имрӯз таърихҳои фаромӯшнашуданӣ ҳастанд. яъне чӣ хел? яъне дирӯз ҳар қадере ки мою ту аз сар шудани ҳуҷуми қушунҳоямон шод шуда бошем, имрӯз барои як амалиёти хурдакак ҳамон қадар асабамон вайрон шуд. дар ҳақиқат ҳамин вақт аз рӯрави блиндаж кадом як ҷанговар мисли ин ки ягон матнро аз ёд мекарда бошанд, дар ҳар қадамаш омаданд, омаданд, омаданд гӯён медавид. овози ӯро шунида Володин ва Николаев баробар кист ӯ, кӣ омад гӯён садо бароварданд. ҷанговарон кӣ будани онҳоро пай набурда. коратон чӣ? аввал сардоронро хотирҷамъ кунам, баъд ба шумо гап мезанам, мегуфт. ба ту боз кадом сардор лозим? худи мо сардор, хитоб кард Николаев. ҷанговар худашро гум карда узр хост. хуш, гап зан, чӣ мегӯӣ? Кӣ омад? рафиқ лейтенант, фармондеҳи мо омад. кадом фармондеҳ? сержанти калон Одинаев, рафиқ лейтенант. канӣ? боз ҳарду баробар бо изтироб пурсиданд. ҳозир меоваранд. вай захмдор бо ҳаяҷони нисфи суханашро гум карда гап мезад робитачии сафар Ермак. рафиқ лейтенант, чӣ хел вай нотарс будааст? ғаниматҳои овардаашро намегӯед? як худаш? пурсид Володин. не, қариб як отделения, ҷиддӣ ҷавоб дод Ермак. чӣ хел як отделения? бешӯхӣ гапзан ӯро сарзаниш карда пурсид Николаев. шӯхӣ не, росташ.
ба ҳаққи виҷдонам. ӯ чунон дар ҳаяҷон аст, ки гапашро дуруст фаҳмида ҳам наметавонӣ, гуфт Володин ва ба аскар фармуд: зуд рафта гӯй, 1 сония ҳам дер намонда ба ин ҷо оваранд. Хуб ҳозир. Ермак боз омаданд, фармондеҳамон омад гӯён ба иҷрои фармоиш давид. Володин ва Николаев беқарор гоҳ ба блиндаж даромада, гоҳ аз блиндаж баромада ба омадани Сафар чашм медохтанд. Володин бо ғурур ба китфи Николаев даст зада мегуфт: ана, акнун кӣ ба кӣ аз кори кардаи худ ҷавоб медиҳад. Дери нагузашта Дадабой ва Юлчӣ Сафарро аз ду тарафаш дошта ба блиндаж оварданд. Вай ки рангаш мисли пахта парида, чашмонаш беҳол шуда буданд, бо пои чапаш лангида даромад. Аз паси ӯ ҳамроҳи вай ҳамон кашофе, ки дирӯз дар ин блиндаж бо либоси бенишонаҳои аскарӣ нишаста буд, ҷомаи сатру ихфоаш хунолуд, як чизи ба ҷомачаи пахтагин печондашударо маҳкам дар оғӯш бардошта даромад. боз ки аст? Пурсид робитачии фармондеҳ ва одамони ба блиндаж даромадаро аз назар гузаронида. боз дар берун одам ҳаст, ҷавоб дод Дадабой. Кист? Пурсид Николаев. Як макаронпаз, гуфт кашоф борашро ба замин монда. Ин кист? Пурсид Володин, чашмонеро ки аз зери ҷомача милтас зада нигоҳ мекарданд дида монда. Нинаҷон, гӯён кашоф ҷомачаро аз сари вай гирифт. Дар пеши чашми ҳозирон духтарчае намоён шуд, ки дар тан гимнастёркаи аскарӣ тонуги пояш фаромада, аз рӯймолчаи сафеди чиркини ба сару манаҳаш баста дошт. Рангу рӯяш заъфарон, гирдогирди чашмони нигоҳгоҳ ҳаросони ӯ варам карда буд. Падарам канӣ? Пурсид духтарча ба ҳама чашм давонда. баробари ин саволи ӯ, Ермак, ки дар пеши дар истода буд, ҳиққатзанон гиристу худашро ба берун гирифт. ҳама хомӯш монда ба ҳоли табуҳи духтарча маҳзунона нигоҳ мекарданд. Володин фармон дод, ки ғайр аз одамони даркорӣ дигарон ба ҷойҳояшон баргашта раванд. Дар блиндаж Сафар, Собул ва духтарча монданд. беҳдорро ба ин ҷо ҷиғ занд, захми сержанти калонро бандад, фармон дод Николаев ба робитачии худ ва сонӣ аз Сафар пурсид: чӣ, магар захмат вазнин аст? Не, гуфт Сафар ба дарди ҷароҳат дандон ба дандон монда тоқаткунон. гӯшти банди по камтар чок шудааст, дар взвод бачаҳо бастаанд. мо бошем қариб аз шумоён умедро канда будем, гуфт боз Николаев. лабҳои Сафар ба зур табассум карданд. аз ин табассум чеҳраи хунпарида вале ҳалими вай боз чунон дилкаштар шуд, ки диққати Володинро оҳанрабо бар ин ба худ кашида, ӯро рӯҳбаланд кард. бин, дар рӯяш ранг намондаасту боз гӯё ҳеҷ чиз нашуда бошад, табассум ҳам мекунад, гуфт ӯ. дар берун кӣ монд? Пурсид Николаев. асир, гуфт кашоф. дароред, фармон дод Володин. асирро дароварданд. вай марди миёнқади пешонадунге буд, ки риши сиёҳаш сиқ зада баромада, дар тан болупӯши кӯнаи фаҳули кабуд, дар сараш пилоткае, ки онро то поёни гӯшҳояш зер карда пӯшида буд, дар по ботинкаҳои калони нугаш ғафз дошт ва то зонуяш пойтобаи пашмини дағал печонида шуда буд. чашмони якбора аз торикӣ ба равшанӣ вохӯрдаи вай бо ваҳм алақпалақ нигоҳ мекарданд. ба даст нафтодед? Пурсид Володин ба забони немисӣ аз асир. асир саволи ӯро нафаҳмида гаранг нигоҳ карда меистод. ӯ аз дастпарварҳои Муссолинӣ, рафиқ капитан, гуфт кашоф бо заҳрханд. италиявӣ? савол кард Володин. асир ларзида мулоимхунукона табассум карду
бо забони худ чизе гуфта дар охир италиан гӯён се-чор бор такрор кард. ана ин муамморо бинед акнун. барои бо ин меҳмонҳои нохонда муомила кардан ба як худи мо лозим шуд, ки на фақат немисӣ, инчунин забонҳои итолиёвӣ, румонӣ, маҷорӣ, испонӣ, финниро ҳам донем, гуфт Володин ва ба сӯи асири пешонатурш чашм дохт. бигузор шинод, ҳозир то ба фармондоҳи батальон хабар доданамон хеле вақт мегузарад, гуфт лейтенант Николаев ва барои фармондеҳони батальон ва полкро аз воқеа хабардор кардан ба назди телефончӣ рафт. нишаста ҳам наметавонад, рафиқ лейтенант, ҷавоб дод Кашов. чаро? пурсид Николаев гӯшаки телефонро ҳанӯз дар даст дошта. аз думбааш тир хӯрдааст. блиндажро ханда зер кард. Николаев ба телефон гӯш дода ҳамаро ба хомӯшӣ даъват кард. баъди бо фармондеҳи полк кӯтоҳ гуфтугӯ кардан, зуд ба полк биёред мегӯяд, гӯён гӯшакро монд. Кашов ба захмдории асир нигоҳ накарда, аз доманаш кашида ба нишастан ишора кард. асир кимчиҳо гуфта ақибашро дошта меистод. баъд Володин ба Кашов гуфт: майлаш, монед рост истад, пои худаш дард мекунад. сонӣ ба Николаев муроҷиат кард. то ба полк фиристодани шиками духтарчаро сер кардан лозим. ҳозир гӯён Николаев духтарчаро озод бардошта ба кати худ шинонид ва аз тоқчаи тахтагин, ки дар пойгаи блиндаш буд, равғани зард, консерваи гӯштин, кулчақанд, нон гирифта ба пеши духтарча рӯи рӯзнома паҳн кард. эҳе амакҷон, гуфт духтарча ба забони ширини кӯдакона ва бо симои ҳайратзада, шумо чӣ чизҳои болаззат доштаед? чӣ немисҳо инҳоро аз дасти шумо кашида нагирифтанд? ҳарво накун духтарак, хӯрдан гир, дар ин ҷо немис нест. Николаев ба нону кулчақанд равған молида ба дасти духтарча дод. набошад барои чӣ дар хонаи бибии ман немисҳо ҳастанд? боз бо кунҷковии кӯдакона пурсид духтарча. ба наздикӣ аз он ҷо ҳам пеш мекунем, ҷавоб дод Николаев саросимавор хӯрокхӯрии ӯро тамошо карда. акнун ман аз ту пурсам, ту чанд сола шудӣ? 6 сола. духтари кистӣ? боз пурсид Николаев. духтарчаи модарам, падарам ва бибиям, ҷавоб дод духтарча. номи падаратро медонӣ? Медонам. Яков Данилович Осмохин. наход, гӯён лейтенант Николаев ба ҳайрат ба Сафар рӯ гардонид. Сафар ба лейтенант нигоҳ карда монд. баъд Володин пурсид: духтари кӣ гуфт? духтари Осмохин, ҳаммактаби ман, фармондеҳи собиқ Одинаев, ҷавоб гардон Николаев, як ба Сафар ва як ба духтарча нигоҳ карда. ҳоло ӯ дар куҷост? ана ин амаки Одинаев мегӯяд, ки дар Сталинград аст. ба ӯ мактуб ҳам менавиштааст. ин чӣ хел шуд, ки духтарчаи ӯро ба ин ҷо овардед? аз куҷо? чаро? шунидан аҷиб аст. ба Сафар муроҷиат кард Володин. Сафар аввал дар бораи ротаи собиқи худ, дар бораи чӣ хел бо Осмохин дӯстӣ ва бародарӣ доштани худ гап зад. мактубҳои охирини ӯро нақл карда ва гуфт, ки дар ин деҳа ва дар хонаи модараш будани ин духтарчаи ӯро ва дар куҷои деҳа будани он хонаро муфассал аз ҳамин мактубҳо медонист. хуб, донистан як тарафи кор, аммо чӣ тавр ин духтарчаро ёфтед? пурсид Володин бесаброна ба ҷавоб мунтазир шуда. ман ҳамаашро муфассал мегӯям, рафиқ капитан, ҷавоб дод Кашов. хуш, гап зан Сибирӣ. Собл ба сухан сар накарда, беҳдори рота сумкаи доруҳояшро бардошта даромад ва бо фармоиши Николаев захми Сафарро кушода аз нав дору молида баст. Собл бо таклифи Володин ба ҳикоя кардани воқеа сар кард. мо бо сержанти Калон пас аз марзаи немисҳоро гузаштан аз пасхамии чаптар
ба сӯи деҳаи Ерзовка хазида рафтан гирифтем. ба деҳа надаромада, дар пеши тепача ба як танки дар замин гур карда шуда рӯбарӯ омадем. аз даруни танк овози дусе кас шунида мешуд. мо дарҳол ҷойи исти ин танкро ба хотир гирифта боз чаптар рафтем. аз мо 20-30 қадам дуртар овози пой шунида шуд. мо дарҳол ба замин ҷафт шуда якчанд дақиқа наҷумида хобидем. баъд шарфаи пой хомӯш шуда буд, ки боз ба пеш хазидем. дигар аз пеш ҳеҷ кас набаромад. фақат аз ду паҳлӯямон, аз ду нуқтаи оташфишонӣ, ки бо барф пӯшида шуда буданд, як пулемёт гоҳ-гоҳ тир меандохт. мо инҳоро ҳам ба ҳисоб гирифта боз ба пеш ҷунбидем. як вақт ман сар бардошта дидам, ки мо бехабар ба канори деҳа расидаем. дар он ҷо монанди ғарам як баландӣ менамуд. мо пештар рафтем, ки посбони немисо давр зада гаштааст. баъд оҳиста худро ба қафо кашида қад-қади ақиби хонаҳо бармегаштем, ки сержанти калон аз роҳ боз истода ба ман дар ҳамин деҳа будани духтару модари фармондеҳи собиқи худро гуфту чӣ мешавад, ки хонаи ҳамонро ёбем гӯён илтимос кард. ман то дар кадом хона будани онҳоро надонем ҳеҷ муроде ҳосил намешавад гуфта аввал ба таклифи вай розӣ нашудам. вай даҳанакӣ мувофиқи дар мактуб навиштаи фармондеҳаш нақшаи дар куҷо чӣ хел истодани хонаро гуфта дод. ҳарду камтар фикр карда мондему баъд биё ба шикор омада хушк наравем гӯён мувофиқи гуфти сафар аз тарафи шимол як хонаҳоро шумурда ба аломатҳояш аз наздиктар рафта нигоҳ карда хазидем. дар охир ба хонаи панҷум аз шимол наздик омада будем, ки ба ногоҳ аз як хукхона, ки дар қафои хона яъне дар тарафи мо буд, нолидани кӯдаке шунида шуд. мо наздиктар хазидем ва мехостем, ки ба сарой дароем, вале аз куҷое ана ин пешонадунг пайдо шуда монд. ӯ моро пай набурду боз ба ақиб гашт. ман пайти қулай ва асири бо пои худ омада аз даст наравад гуфта зуд аз қафои ӯ давида рафта маҳкам даҳонашро дошта қафонокӣ ба забин хобондаму боз бо телпакам даҳонашро зер кардам. сержанти калон, ки силоҳ дар даст ба ҳар эҳтимол ҳозир меистод, ба ёрӣ расида омад. ҳарду якамон дастонашро бастем. дигарамон ба даҳонаш рӯймолча андохта ба пастӣ фаровардем. акнун чӣ мекунем гуфта пурсидам ман аз сержанти калон. дастамон банд шуда монд кӯ. ӯ ҳам хуб меравем, дигар чӣ илоҷ гӯён дилу бедилон гап зад. лекин нолаи кӯдак хомӯш нашуда то рафт дили худамро ҳам пора мекард. ба ёдам хоҳарчаи 7-солаи дар Сибир мондаи худам омад. биё гуфтам ҷура нолаи ҳамин духтаракро шунида эътибор надода рафтан аз рӯи инсоф нест. сержанти калон дарҳол аз нав ба ғайрат даромада таклиф кард, ки асирро сахттар баста аз болои даҳонаш боз рӯймол печонда ба мағзи барф гуронем. баъд ҳарду рафта кӯдакро хабар гирем. ин маслиҳат маъқул афтод. ҳамин хел кардему то омаданамон мурад ҳам садқаи сар гӯён ба сароича хазида рафтем. дари сароича аз роҳрави байни хонаю сароича будааст. ин бисёр боб омад. ҳеҷ кас моро намедид. дари сароичаро кушода будем, ки ба димоғамон бӯи пору зад. ман чароғи кисагиро гиронидам. дар пешгоҳ дар тахтакате, ки дар болояш курпаи ҷиғда партофта шуда буд, як кас дароз кашида хоб мекард. дар паҳлӯяш ин кӯдак, ки чашмонаш аз шӯълаи чароғ мисли чашмони гурбача ялтас мезад, нишаста буд. шарфаи пои моро шунидан замон кӯдак хомӯш шуда рӯяшро ба сари синаи касе хобида панаҳ кард. эҳтимол ӯ моро немис хаёл карда тарсида бошад. мо оҳиста ба пеши онҳо рафтем. каси дар кат хобида кампире буд, ки
дасту рӯяш варам карда беҳолона ба зур гап мезад. Сержанти калон аз кампир пурсид: оча, кӣ мешавӣ? Кампир забони русиро шунида гӯё ба танаш ҷон даромад. Чашмонашро калон кушоду нимхез шуда бо овози баланд аз они худӣ рӯзҳо гуфт. мо дарҳол бо кафи даст даҳони кампирро пӯшонда пасттар гап заданро илтимос кардем. баъд аз он ки вай кӣ будани моро фаҳмида, гириста бо ғаму ҳасрат гуфт ки худаш модари як фармондеҳ кӯдак набераи ӯст. ӯро тобистон аз Сталинград зани писараш аз хавфи бомбаборон тарсида ба назди ӯ фиристода будааст. алқисса пештар афсарони немис сонитар мана ин макаронпазҳо хонаи кампирро ишғол карда ӯро ба хукхона бароварда партофтаанд. баъд мо пурсидем ки духтарчаро ҳамроҳ гирифта равем чӣ мегӯяд. дар аввал кампир гирёну нолон ба оғӯш зер карду розӣ нашуд. баъд аз он ки мо кафолат додем ки кӯдак аз ин ҷо дида дар мо хубтар ва бехатар зиндагӣ мекунад, розӣ шуд. духтарак бошад, дар ҳамин беҳолияш меравам гуфта маҳмаддоноӣ ҳам мекард. дарҳол бо сержанти калон дар ҳамон ҷо нақшаи чихел гирифта рафтани духтаракро фикр кардем. росташро гӯям, сержанти калон зоҳиран бачаи гул намояд ҳам ботинан хеле шайтон будааст. медонӣ чӣ хел мебарем, гуфт ӯ. корро хитоӣ мекунем. ман хилъати сатру ихфоямро мекашам, баъд ҳардуямон духтарчаро аз таги ҷомачаи пахтагии ман ду пояшро ба ду паҳлӯ, ду дасташро ба сари сина кашида аз тагаш бо тасма мебандем. баъд бо шикам хазида рафтан мегирем. асирро чӣ кор мекунем? пурсидам ман аз Сафар. ғами асирро нахӯр, ӯ ҳоло ба мо роҳро ҳам нишон медиҳад, ҷавоб дод сержанти калон. баъд ҳамин хел духтарчаро ба пӯш гирифта аз сарой баромадему ба пеши асир омадем. не, хушбахтона асир ҳам аз ҷояш наҷунбидааст. мо дасту пои ӯро кушода ҳамроҳ хазида пеш бурданӣ шудем, аммо ин хатарнок намуд. ман маҷбур шудам ӯро ба китфам гирам. ҳамин тавр гоҳ хазида, гоҳ гавак кашида то наздикии ҳамон танки гур карда шуда омадем. аз он ҷо гузаштан душвор шуд. кадом як аскари немис аз назди танк ҳеҷ дур намерафт. мо маҷбур шудем аз росттар гузашта сонӣ боз ба роҳи худ баргардем. вақте ки ба сои поёни деҳа расидем, ана дар он ҷо роҳи худро гум карда дар кадом тараф немисҳо, аз кадом тараф хати мо мегузарад надониста мондем. лозим омад ки ба оташфишонии немисҳо мунтазир шавем. аз ин тилбилмаст бошад, ҳеҷ чизро пурсида нашуд. мана камтар гулӯро тарк кунед, гуфт лейтенант Николаев ва ба Соболу Сафар дар дулчаҳо арақ дода боз пурсид: хуш, баъд чӣ шуд? баъд рафиқ капитан аз паҳлӯи чаптар як пулемёт ду қатор тири рангоранг кушод. аз вай дуртар ҳеҷ тир намебаромад. мо ба ҳамон тараф аз пасхамии сой оҳиста хазидему аз дуртари нуқтаи оташфишонии шадидии эҳтиётии пулемётии немисҳо ба теппаи рости сой баромадем. аз теппа ки тарафаш майдони симхор ва чуқириҳои зидди танкӣ дошт, ба як чуқирӣ фаромада 10-15 дақиқа дам гирифта, баъд ба тарафи симхорҳо наздик шудем. ман сержанти калонро бо қайчии симбур пештар фиристода худам поида истодам. сержанти калон пас аз ду симхори авваларо буридан, боз як симхорро буриданӣ буд ки аз паси мо ба ҳаво мушак парид. намедонам немисҳо моро оё диданд ё надиданд, сонии болое ҳам ба ҳамин сӯ тир парондан гирифтанд. ман ба пасттари чуқурӣ рӯз шуда, пайти қулай поида, пас аз хомӯштар шудани оташ
аз паси сержанти калон баъзан аз гиребони ин ҷаноб кашола карда, баъзан ба китфам гирифта гавак кашидам. ба пеши симхори буридашуда омада будам, ки шарики ман кайҳо ғоиб шудааст, вале аз паси вай дар рӯи барф доғи сиёҳи хунро дидам. ана эҳтимол дар ҳамон ҷо тир хӯрда бошад? пурсид лейтенант Николаев. бале, дуруст гуфтед, ба суханаш давом дод Собол. дар ҳамон ҷо ба пояш тир расида, дар гармугармӣ нафаҳмида, хазидаву ҷаҳида пеш рафтан гирифтааст. ман ҳам аз симхор бо ин ҳамроҳи худ ба зур гузашта 4-5 қадам пештар омада будам, ки боз мушак рӯи заминро моҳтоб барин равшан карда, аз паси он пулемётпаронӣ сар шуд. вақте ки ман бо қувваи охирин ба пеш зур мезадам, якбора ин ҷаноб хирас зада монд. обо нафасаш гашта мурд гуфта, ба азобҳои кашидаам афсӯс мехӯрдам. вақте ба ӯ нигоҳ карда санҷидан ҳам набуд. рафтан гирифтам. немисҳо аз тирандозӣ ором намешуданд. мушакҳо пайҳам дар осмон овезон мешуданд. охир аз майдони холие, ки дар мобайни мою немисҳо ҳаст, гузашта ба сержанти калон, ки дар як чуқурӣ нишаста буд, расидаму ба ӯ аз нафасаш гашта мурдани асир афсӯсхӯрон ҳасрат кардам. вай сару рӯи ин асирро дошта бинияшро кашида буд, ки хир овоз баровард. аз ин ба дили ноумеди ман ҳам ҷон даромад. баъд аҳволи сержанти калон ва духтарчаро пурсидам. сержанти калон пои чапашро ба зур ҷунбонид. ман ба вай даст дароз карда будам, ки ба ангуштонам як чизми гарми часпон расид. боз дил беқарор зада илоҷе меҷустам, ки аз 100-150 метр роҳи боқимонда ҳар наве бошад ҳам гузарем. бадии кор дар он буд, ки тири немисҳо дар ин ҷо заминро лесида мегузашт. не таваккалӣ ба роҳ даромада, хушбахтона дигар безарар рост аз пеши ротаи ҳамсоя баромадем ва аз он ҷо взводи сержанти калон наздик будааст. ба вай хабар доданд ва захми Одинаевро дарҳол худи аскарҳо бастанд. баъд аз хеле вақт чашмам ба хилъати сатру ихфои худам афтод. бинам аз ақибам то ду паҳлӯям сурх хун. ҳарчанд ба ҳар ҷои баданам даст зада медидам, ҳеҷ захме пайдо намекардам. баъд ин асирро, ки дар роҳрави заминкан монда буд, ба заминкани солдатҳо дароварда дасту по ва даҳонашро кушодем. вай дарҳол ба ақибаш даст бурда, бо нолиш ангуштони хунолудашро нишон дод. бинем рост аз болои дунбааш тир хӯрдааст. сонӣ фаҳмидам, ки вай дар аснои аз симхор гузаштан тир хӯрда, ин хел монанди ҷонканӣ хирхир карда будааст. баъди аз полк ба дивизия омадан, сафарро ба бемористони саҳроии худи ҳамин қисм фиристоданд. духтарчаи осмухин низ ба ҳамон бемористони саҳроӣ ба парастории ҳамшираҳо супурда шуд. аз мобайн 5-6 рӯз нагузашта ба қисми беҳдорӣ сардори шуъбаи сиёсии дивизия полковник Копейкин, ки вай чандин рӯз пеш ба сафар билети ҳизбии ӯро супурда буд, бо ҳамроҳии фармондеҳи батальон капитан Дяченко, лейтенант Николаев ба дидани сафар омад. полковник меҳрубонона дасти сафарро фишурда, ба ӯ барои ба ҳузур дароз кашидан, хоб кардан иҷозат дод ва гуфт: фармондеҳӣ шуморо барои диловарона адо кардан фармони ҷангӣ табрик мекунад ва бо ордени Ситораи сурх тақдир менамояд. аз забони доштаовардаи шумоён маълумотҳои хеле пурқимат ба даст омад ва барои инсонпарварии лоиқи таҳсини шумо шахсан аз номи худам ва фармондеҳи дивизия ташаккур изҳор менамоем. полковник ҳамон замон орденро ба сари синаи сафар овехт. назари ҳама ба чеҳраи сафар, ки дар як дам
мисли себи аз офтоб ранг гирифта сурхӣ давида буд, духта шуданд.